салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон. ҳамин саҳари қадяка мо одамои ютубера ки мо богем ҳамин интернет қад сару кор дорем чанд соло шид. даромадам бовар мекунед охи айбаи айб илтимос дар номтон садқа. ҳеҷ гап нест. мега мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест ки осон нашавад. мега бар сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад. хай мардбачада ҳама чи омаданаш мумкине. мардак дар сафар ай, мардак дар раҳ ай, мардак дар ҳар ҷо ай, мардак дар ҳар кор шиданаш мумкин ай. ҳамача намебинед дар дига давлатҳо мақсад дар дига ҷо аварид када мурдистан. бародарои тоҷики химона дар ҳамин тоҷикистонам чи коро шида истай мақсад. хай и зиндагӣ пастию баландиҳо дора бародаро. бояд мо ҳамамон обу тоб биёем дар зиндагӣ. ита не ки даро ҳамин рали ки бародари мо хай хеле мешава як хай мардбачаро дар гапаш гирехтаю хай ҳеҷ гап не хеле мешаву. моим ҳама қад сабр мекунем, ба сабр мешавем, хмона меқапем, бо ҷош меояд ки як гапи хато мегем. кие бехато? Ягон кас бехато нест. ҷуз худованд ягон инсон бехато нест. ҳама хато мекунад. ягон кас нест ки мақсад хато накунад. баъд мо хато ки кардем ҳаморо бигирем даро панд кунему. хай як мақсад як хеҷу табори дурдаст дора ҳаморо мефаҳмонанд. ҳеҷ гап не 10 рӯз буде 10 рӯз ҳеҷ гап надора бародаро. ҳамин касое ки хизмати модар ватан кардагани хеле чизо да айбаи хеле чизо. барои ҳамин меган мактаби мардонагиро гузаштан дар курайда ҳамин мактаби мардонагӣ ҳамин ай ки мардак меши ҳеҷ гап нест. хеле коро мешав дар сари фарзанди одам меояд. барои ҳам қараликҷон додарон бо сабур бош. мардак шиди як дига иншолло ки ҳамид мега ҳар ки номӯхт аз гузашти рӯзгор низ номӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. мақсад ки ана ки ҳамин чизоро мебинӣ баъд меомӯзӣ дига ҳар ҷода ҳар гап намегӣ. мақсад и ҳамин ай то набинӣ то айсарат нагзаронӣ хушу сарфам намери. барои ҳамин қа бу бузургу шоир ҳамин гапа гуфта ки низ номӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. мақсад ки ягон омӯзгор ту хеле омӯхта наметавонӣ ки зиндагӣ ҳам хеле худаш дарс метиҳад. гапа зиёд кардани нестам. илтимос бародаро би ҳамин корое ки нолозим ай дар кор нестайда ҳамин коро. худованд қувваташ бита, худованд сабраш бита. ҳеҷ гап нест. ҳеҷ гап нест. и ҳамин ай қонун дар назди қонун гардани мо ба мисли мӯи сар борикай ҳамамон алҳамдулилло дар тори гарданмон кала дорем, ақл дорем, савод дорем. каларо камтара кор мефармонем. дар давлати обод дар ин миллате ки мо дорем ҳама миллати тоҷик ҳама вақт хайрхоҳай, ҳама вақт кори нек мехоҳад бикунад, ҳама вақт мехоҳад ки як коре кунад ки даст дроз кунад бас як барҷо монда. барои ҳамин қа ҳеҷ гап надора. хеле мешава дар сари мардбача мегзара. гапа зиёд намекунем дӯстони азиз. биё дига намекунем ҳамин корора. мақсад реклама бозӣ намекунем. дига нигоҳ мекунӣ ҳей он чуқурчойлӣ обро омада гап мезана, иша нигоҳ мекунӣ ин иҷа хеле гап мезана. гапои нолозим дар кор нест бародаро. барои ҳам ха зинда бошӣ додаракум зиқ наша. хеле мешава дар сари мардбача мегзара. ҳеҷ гап надорам. мо ҳар рӯзе дарини халқ даем. туё мерем гапамон мегиреза. иҷа мерем дари халқ даем. зиндагӣ худаш ҳамин ай. дар зиндагӣ ҳар як мардбача бояд обу тоб биёрад. боқӣ сарбаланду хонобод бошем бародари азиз. ягон гапу хабар нест. иншолло ки ҳамаш тинҷу хуб мешавад. зинда бошед. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон ва кулли ғарибон. метро водни стадион. албатта барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтистам ки ширкати муҳиддин дар ҳамҷо офис доранд. маҳрамат дар ин метроро меоен, шуморо мегиранд. гузаштани граница дар ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстони азиз. дар хизмати шумоанд. солҳои зиёде ки рафтуомад доранд. албатта ки шиносошонам бисёрад. чӣ хеле боша набошад занг бизанед, маслиҳат бипурсед. албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. дар хизмати шумо ширкати муҳиддин. метро водни стадион.